ҳамасола дар пойтахти кишвар шаҳри душанбе мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба футбол гузариш бахшида ба хотираи собиқ дабири кулли Федератсияи футболи Тоҷикистон Ислом Маҳмадшоев доир мегардад. Имсол дар мусобиқаи мазкур ки як ҳафта идома кард, 7 даста аз саросари ҷумҳурӣ дар ду гурӯҳ барои мақомҳои ифтихорӣ талош варзиданд. Пас аз натиҷагирии марҳилаи гурӯҳӣ аз ҳар гурӯҳ ду дастаӣ роҳи худро ба марҳилаи плей-офф ҳамвор сохтанд. Дар бозии ниҳоии мусобиқаи ҷумҳуриявӣ гузариш 2023 оид ба футбол дастаҳои Душанбе 1 ва Душанбе 2 андари майдони рақобат шуданд. Дидори дастаҳо дар майдони дуюми варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ доир гардида ба суди футболбозони дастаи Душанбе 2 хотима ёфт. Вақти асосии бозӣ бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расид. ҳисобро дар дақиқаи 11-уми нерӯсанҷӣ Далер Иззатуллоев аз ҳайати дастаи Душанбе 2 боз кард. Дар поёни қисми аввали дидор бозингари дастаи Душанбе 1 Билол Бобоев голи ҷавобиро зад. ғолиби ин дидор дар силсилазарбаҳои пеналти муайян шуд. дар силсилазарбаҳои 11 метра дарвозабони дастаи Душанбе 2 Хушнуд Шарипов маҳорати воло нишон дода дастаашро ба пирӯзӣ расонд. пас аз анҷоми бозии ниҳоӣ дар як фазои тантанавӣ маросими ҷоизасупории мусобиқа баргузор шуд. дар мусобиқаи ҷанбастии гузариш бахшида ба хотираи собиқ дабири кулли Федератсияи футболи Тоҷикистон Ислом Маҳмадшоев, ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Орунов, директори Лигаи футболи кӯдакону наврасони Тоҷикистон Увайдо Давлатбеков, директори Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳораташ олии варзиш оид ба футбол Пулот Қодиров, собиқ бозингарони тими миллии Тоҷикистон аз он ҷумла Рустам Қурбонов, Рустам Хоҷаев, Раҳматулло Фузайлов ва Субҳон Хоҷамов, инчунин бародарзодаи марҳум Ислом Маҳмадшоев Абдураҳим Муҳаммадзода ширкат карданд. аз ҷониби кумитаи тадорукот як қатор аз бозингарон дар ҳайати дастаҳои хеш беҳтарин бозингар дониста шуданд. аз он ҷумла Орионмеҳри Нуриддин аз ҳайати дастаи Душанбе 3, Комрон Ҳакимов аз ҳайати дастаи Хатлон 2, Шаҳбоз Ҳабибов аз ҳайати дастаи Душанбе 1 ва Мурод Мусозода дар ҳайати Душанбе 2 бо ҷоизаҳо қадрдонӣ шуданд. беҳтарин нишонзани мусобиқа Шаҳбон Наимов бо 6 гол аз ҳайати Хатлон 2 гардид. ҷоизаи беҳтарин бозингари мусобиқа ба дарвозабони дастаи Душанбе 2 Хушнуд Шарипов супурда шуд. ситоди мураббиён ва ҳайати бозингарони дастаи Душанбе 3 бо медалҳои биринҷӣ қадрдонӣ шуданд. бозингарони дастаи Душанбе 1 медалҳои нуқраро ба гардан овехтанд. футболбозони дастаи Душанбе 2 таҳти роҳбарии мураббӣ Юсуф Рабиев дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ гузариш ки ба хотираи собиқ дабири кулли Федератсияи футболи Тоҷикистон Ислом Маҳмадшоев бахшида шуда буд, медалҳои тилло ва ҷоми мусобиқаро моли худ намуданд. ман Камол Рабонӣ аз дастаи Душанбе 2 мебошам ва мо имрӯз дар чемпионати 2022 баромад кардем ва ҷои якумро гирифтем ва мо бо дастаи Душанбе 1 хело бозии хуб гузарондем ва мо аз Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон хело миннатдорӣ хуб мекунам ки барои мо ин ҷавонон мусобиқаҳои хуб ба мо баргузор мекунанд ва мо аз бачаҳо аз маҳорати бачаҳо хеле розӣ ҳастем ва мо ба савзавори ҷои якум шудем.